телефонои буҷетни A3 ва телефони Infinix Note 3. Телефонои Redmi A3 мешаванд 4/128, 3/64 мешаванд. И панелашонай светои сиёҳ, кабуд, сабз ва чӣ бугум сафеда нест ҷо мешаванд. Телефонои Infinix Note 3 бошад памяти 8/128 ва 8/56 ҳастад. И якам бошад свети сиёҳша харидорӣ кардагиам. И якада Redmi A3 харидорӣ кардагиам. Чихол задем, стекло задем, активация кардем 100% гарантӣ тамом шуд бо менависем ва мебинем ки подарка яка чӣ мебурад. Пеши подарка гирифтан мегӯм ки ин телефон буҷетни 13 мегапиксел камера дорад, ҷои зарядакаш Type-C, 5000 мАч батарейка дорад. Фронталная камераш бошад 8 мегапиксел аст. Телефона яка харидорӣ кардагиам, чихол чиклоп комплект полностью ина брат. Ин телефонтай айҷа боша подаркатона яка бигирам. Подарка якара мебинем ки чӣ мебурад. Подарка камаш мондагиам ва подарка яка чӣ буромад. Подарка яка наушники беспроводной. Ина брат, хеле соҳиби як тена хеле наушники беспроводной шуди, Bluetooth касиай 14-12 соат бе проблема заряд мебарад. Фаҳмидед? Худа мезани мегардид. Боата бо ягон баъд дига шанад. Мақбул нашад. Вика яка бисандиш. Вика яка бисандиш мақбул нашид дига шанад. Ва якам бошад телефони Infinix Note 3 гирифтагиам. Телефони Infinix Note 3 хубиш медонед дар чӣ? Хубиш дар ин ки телефон дуатега плёнка заводской дастидаш, скрипка барои симкарта бировардан дорад. Просто соҳиб надора гуфти гапо. Мегири телефона истифода мекунӣ. Стеклоша бесклад мечаспонем, стекло заводской хуча. Чихолаш чихоли пазраш меай. Телефон як 64 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка, ҷои зарядакаш Type-C. И бошад телефон динамика надора, фақат колонкаш айблон мехона. Ҷои зарядакаш гуфтем Type-C. Телефоно барои нархҳои иро фаҳмидан, рақамҳои болои экрамдагида менависед дар WhatsApp ё ки занг мезанед, ё ки дар описания телеграм-канал мемонад, дар телеграм-канал мегӯем подписа мекунед, нархҳои ҳама рӯзаша арзон қимат мешавад, ҳама шаҳр рӯза худтон мебинед. Якам телефони Note 3 гирифтагиам, яка телефонтон упаковка кардем 100%, оз яка гарантӣ тамомтон менависем ва мебинем ки подарка якаму чӣ мебурем, яка подарка табук шуд. Так, подарка яка чӣ буромад? Подарка яка буромад колонка. Колонка буромад. Боз яка соҳиби хеле соҳиби колонка шуди. У колонка нишонде. Колонка нархи фурӯш 6800 рублай. Нигоҳ кунед колонка чӣ хуб дорад. Колонка дар Wi-Fi инсталля подключат мешавад. Соат ҳам мехона, ҳам соат чанд нишон метавад, ҳам градуси ҳавора нишон метавад, чанд градус гармай. Бози ман саҳар просто такам хемондам 31 градус бе интернет. Аки намедонам ин рост мега дурӯғ мега. Табулаи экранаш ҳам хеле ҳам соатам нишон метавад, ҳам тақвими ҳамин санара, ҳам градуси ҳавора. И подарка буромадагия, подарка инами яка бошад така зарядкак дорад. И хушу мехонад. Туя 100 фоиз мегзарад. 3-4 соат туя 100 фоиз мегзарад. Насиби ҳамин яка гардагиан ош шавад. Рақамҳо дар болои экран доставка драни Москва, доставка ҳама шаҳрҳои Россия, доставка шаҳри Нурiyои Тоҷикистон ҳам ҳастад. Рақамҳо дар болои экран барои закази телефон Redmi A3 ва Infinix Note 3 магазини Realphone. Хуш омадед.